ассалому алайкум янагони гиромӣ. барномаи ғайринавбатии футболи осиё аст ва мо ба шумо дар бораи лиги чемпионҳои осиё 2 дар ғарби ин қитъа ҳарф мезанем. дар даври севеми бозиҳо аз паси истиқлол дастаи равшани кӯлоб ҳам дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе аз клуби футболи тракторсозии шаҳри табриз ба мағлубият дучор шуд. чун мо дар барномаи дирӯза дар бораи дастаи истиқлол ба шумо наворҳо пешкаш кардем, ҳоло аз равшан хоҳем гуфт. нисбат ба бозӣ бо дастаи алвакра имрӯз дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ мухлисон камтар буданд. шояд ё аз борон ҳарос доштанд ки борони шадид меборад ва ба тамошо халал мерасонад ва ё ки умед надоштанд ки имрӯз равшан ба комёбӣ муваффақ мешавад. дар ҳақиқат бозие буд ки ин ҷо як бозии хеле хуб футболбозони дастаи трактор нишон доданд ки аз рӯи ҳам таркибу ҳам аз рӯи ҳайату ҳама онҳо беҳтарин ҳастанд. хайрат ки мо Гритсенкоро доштем ва ин Евгений Гритсенко дар ҳар маврид бубед ин зарбаҳои ниҳоят хатарноке ки аз ҷониби Маст Томислав Штркал зада шуданд. ин бозингар ҳам хатарнок буд ва футболбозони дастаи равшан хатарнок дар ин рӯз бозӣ накарданд. зарбаҳояшон ҳам хеле кам буд, вале ба ин нигоҳ накарда то дақиқаи 26 то ҳамин даврае ки инҷо Амирҳусейн Ҳусейнзода тӯбро ба самар нарасонид, як нав бозӣ гуфтан мумкин ки тақрибан баробар набуд. ҷумои пайдарпаи трактор буд ва онҳо ҳамин бартарияшонро бо гол анҷом доданд. бисёр голи зебо ҳам ҳаст. каме дер монд ин навбат Гритсенко ва боз як ҳуҷуми дигар. ҳуҷумҳо хеле зиёд буданд аз ҷониби дастаи трактор ва инҷо Туробӣ ки агар шумо хуб донед ҳам дар дастаи мунтихаби Эрон бозӣ мекард, ҳам дар дастаи Персиполис ва имрӯз шарафи тракторро ҳимоя мекунад. хуб дар бораи дарвозабон ман чизе намегӯям. дарвозабони Алирезо Бейранванд ки ҳамагӣ як имконияти хатарнок дар назди дарвозааш ба вуҷуд омад ва голи дуюмро дар дақиқаи 32 баъди 6 дақиқа Амирҳусейн Ҳусейнзода бо дублаш бартарии дастаи меҳмононро боз ҳам бештар кард. футболбозони дастаи равшан имконият медоданд ки инҷо футболбозони трактор зарба зананд. ин боз ҳамин Амирҳусейн аст. Амирҳусейн дар ҳар лаҳза буд. ҳоло боз Амирҳусейн аст, боз зарба мезанад, боз Гритсенко ва ин навбат тӯб аз муҳофизатгар ба берун меравад. Холмурод Назаров. бозии равшан ба ростӣ писанд набуд. минбаъд дастаи Тоҷикистон ки дар лиги чемпионҳо бозӣ мекунанд, намедонам боз голи сеюмро ҳам бубинед. Томислав Штркал ҳам тавонист голи сеюмро ба самар расонад. бояд дастаро ҳайаташро дуруст кард ва инҷо тарзе бозӣ кард ки масалан мисли дастаҳои Урдун ки онҳо ҳам дар лиги чемпионҳои Осиё бозӣ намекарданд, акнун бисёр ҳам зебо бозӣ мекунанд, натиҷаҳои хеле хуб ҳам доранд. мо ҳам бояд натиҷаҳои хубро ба даст орем. Дэвид Маутор дар дақиқаи дуюми вақти илова шуда ба қисми дуюми вохӯрӣ як голро ба самар расонд 3-1. аммо ин бозие ки дар қисми дуюм доштанд каме беҳтар буд ва ба тавре бозӣ карданд ки чивина дар хона бозӣ мекунед. ҳамон гуна аст. ба мураббиён ба роҳбарони дастаҳо акнун як дарсе ҳаст ки дар лиги чемпионҳо бозӣ кардан осон нест. و خسته نباشید میگم به بچهای خودم که واقعا امروز جانانه جنگیدن، جانانه دویدن. هر کدومشون به اندازه شاید 2 بازیکن امروز در زمین دویدن. ولی خب بعضی وقتا شما ناچاری که یه چیزایی رو اعتراف کنید. ما در مقابل تیمی بازی کردیم که بسیار تیم قوی بود. تیم بسیار زور بود. اینو باید آدم قبول کنه و اعتراف کنه. اما ما با تمام این مسائل خیلی خوب بازی کردیم. ما موقعیت داشتیم. تا ما 20 دقیقه اول میتونستیم گل بزنیم. شما دیگه بهترین فرصت ما رو ماوتو نزد. دیدین که گل خارج نزد. بعد گل خوردیم دیگه رفتیم برای نیمه دوم تغییر تاکتیک دادیم، شکل تیمون رو عوض کردیم، تونستیم موقعیتایی به وجود بیاریم. اونا هم همینجور، اونا هم موقعیت داشتن. ولی در مجموع ما میگم با توانمون بازی کردیم، با تمام توانمون بازی کردیم. چیزی که میتونستیم گذاشتیم در زمین، کمکاری نکردیم و من به بچه‌ها یه خسته نباشید میگم. امیدوارم که بتونیم در بازی بعد بازی خوب انجام بدیم. ما تو گروه سخت قرار گرفتیم. 2 تا تیمی که همه میدونن از مدعیای قهرمانی این لیگ 2 آسیا هستن. امیدوارم که بتونیم در بازی بعد بازی بهتری انجام بدیم.
این گروه است و این جدولی که حالا شما میبینید.